17 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Шоҳмансури пойтахт меҳмонхонаи Румӣ Ҳотел энд Резиденсро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. меҳмонхонаи замонавии чорситорадор дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе аз тарафи соҳибкорони ватанӣ бо тарҳи муосир ва мутобиқ ба санъати меъмории миллӣ бунёд шуда, дорои 84 ҳуҷраи люкс ва стандартӣ барои 168 нафар мебошад. зимни шиносоӣ бо шароитҳои фароҳамшуда дар меҳмонхона, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорони ватанӣ барои бунёди иншооти муосири хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе изҳори сипос намуда, иқдоми мазкурро дар раванди созандагию бунёдкорӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои сокинон муҳим арзёбӣ карданд. бо мавриди истифода қарор гирифтани меҳмонхонаи замонавӣ дар пойтахт беш аз 50 нафар ба кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардид. ҳадаф аз бунёди меҳмонхонаи чорситорадор боз ҳам мукаммал намудани инфраструктураи сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе буда, ба ин восита ба меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар сатҳи баланд хизмат расонда мешавад. меҳмонхона бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз буда, хизматрасонӣ дар он ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ карда шудааст. дар ошёнаи якуми меҳмонхона тарабхона бо 120 ҷойи нишаст ҷойгир мебошад, ки дар он барои меҳмонон ғизоҳои болаззати миллӣ ва аврупоӣ омода ва пешниҳод мегардад. инчунин дар меҳмонхонаи мазкур 3 толори маҷлис барои баргузор намудани ҷамъомаду чорабиниҳои гуногун бо шароити арзанда мавҷуд аст. бо дар назардошти имкониятҳои васеъи хизматрасонӣ дар меҳмонхонаи нав имкон аст, ки дар як вақт ба зиёда аз 200 мизоҷ хизмат расонда шавад. масоҳати умумии бинои меҳмонхонаи замонавӣ 4176 метри мураббаъро дар бар мегирад. меҳмонхонаи Румӣ Ҳотел энд Резиденсис дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди партнёр дар зарфи 2 сол сохта шуда, дорои тамоми таҷҳизот, мебел ва дигар лавозимоти зарурӣ мебошад ва хизматрасонии он ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. меҳмонхонаи мо бо тарҳи замонавии меъморӣ бунёд шуда, мақсади асосии сохтани он ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ ба мамлакат ва таъмин намудани онҳо бо ҷойҳои хобу хизматрасониҳои сатҳи байналмилалӣ мебошад. ҳуҷраҳои ин иншооти хидматрасонӣ ба усули меъмории миллӣ ва аврупоӣ оро ёфта, муаррифкунандаи санъату ҳунари волои тоҷикон мебошад. мо масъулони меҳмонхона талош менамоем, ки ба мизоҷон бо сатҳу сифати баланд хизмат расонида, анъанаи неки меҳмоннавозии тоҷиконаро ба сайёҳони хориҷӣ муаррифӣ намоем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ташаббусҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе дар самти фароҳам овардани шароити арзандаи истироҳативу фароғатӣ ва хизматрасонӣ, хусусан бунёди чунин меҳмонхонаҳо изҳори қаноатмандӣ карда, масъулонро барои истифодаи босамару оқилонаи ин имкониятҳо ва хизматрасонии сатҳи баланд ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ ҳидоят карданд. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани меҳмонхонаи Румӣ Ҳотел энд Резиденс дар шаҳри Душанбе ба меҳмонону сайёҳони хориҷӣ ва дохилӣ шароити арзанда муҳайё гардид. барои иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхонаи замонавӣ мутахассисони баландихтисоси маҳаллӣ ҷалб шуда, корҳои бунёдӣ бо сатҳу сифати баланд ва мутобиқ ба талаботи меъморию шаҳрсозӣ ба иҷро расидааст. аз қомат афрохтани бинои муҳташами меҳмонхона ба ҳусни ин гӯшаи шаҳри Душанбе боз ҳам зебоии дигар зам гардид. намои берунаи иншооти замонавии хизматрасонӣ чароғон шуда, шабона зебою назаррабо мегардад.